русия рӯзи душанбе дар кайҳон ба муқобили яке аз ҳадафҳои худ як озмоиши силоҳҳои кайҳониро барпо кард ки дар натиҷаи он дар мадор садҳо дона партовҳои кайҳонӣ ба гардиш даромад. Нед Прайс, сухангӯи департаменти давлатии амрико, аз ин озмоише ки онро як кори беандеша номид, танқид кард. рафтори хатарноку бемасъулияти Русия суботи дарозмуддат дар кайҳонро бо хатар рӯбарӯ карда ошкоро нишон медиҳад ки иддаои Русия дар заминаи гӯё мухолифаташ бо мусаллаҳкунии кайҳон як беинсофӣ ва риёкорӣ аст. оҷонси роскосмос дар твиттераш навист ки истгоҳи кайҳонӣ дар макони амн қарор дошт. наса, оҷонси миллии кайҳонии амрико, гуфт ки ба тими 7 нафараи кайҳоннавардон ки дар миёни онҳо 4 нафар амрикоӣ, 1 олмонӣ ва 2 нафар аз Русия мебошанд, супориш дода шуд ки дар муддати 2 соат баъди анҷоми озмоиш дар як капсула ё қолаби амни кайҳонӣ паноҳ баранд. озмоишҳои силоҳҳои кайҳонӣ гапи нав нест. бори нахуст соли 1959 аввалин озмоиши маҳви сателлитро дар кайҳон иёлоти муттаҳидаи амрико барпо карда буд ва ин замоне буд ки маҳвораҳо дар илми низомӣ як падидаи наву ноошно буданд. моҳи апрели имсол русия як озмоиши дигарро барпо кард, вале санҷишҳои ахир аз назари амният ва суботи дарозмуддати фаъолиятҳо дар кайҳон саволи зиёд эҷод мекунад. кайҳон барои пешбурди фаъолиятҳои рӯзмарраи тиҷоратӣ мисли кори бонкдориву хадамоти GPS хеле муҳим дониста мешавад, вале мақомот мегӯянд ки фазои кайҳон то рафт бештар ба майдони ҷанг табдил мешавад.